Фарси компания ҳамдарди халқ приют шахси Немик историяи бародарай ба ишқи пешина давраи мактабӣ бахшида шудааст. Сабтиовоз аз студияи Шаҳром медиа. Мактаби як дусе ёддори якум вохири монада салови мактаб худо хири мона ё рӯзи бороние ки бечатртар бидида шабои хаёлотум ранги яхтар биди ома майда бидим айти як сол майда бидим ки ту вори ҳарома гирифтим ёр дили майдаи мада дасти ту ранги бозича буд оғӯши ту ҷои ма набуд ҷой дига бача буд қадам паи қадам дакси ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикастам қадам паи қадам дакси ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикастам Оста дига шид раҳ рафтори ту овоза шид оста ки уже дори ту дига маам номус омад бас кардум кандам ай фикри даови чашмои ма як бор раҳме накард дилат як бор нагашти қафову надиди ки бачара ба паи пош уже хурда карда раҳойда чара рави канал соати ҳафт интизор будум ки бибрӯи қатъи ма чахчах карда то мактаба биёӣ ай хонасу медодан ки бачам шикам тасер кима Матара медодум ки асалам бира бед ки ёд дори падаркама ба тахтамади сохтум гарчанде ту калон буди не ки ту да дил додум мактабам тамоши не ки ту рафти ма мондум ай ту майда будум баъди ту ма як сол хондум не ки хеле чиз дигар шид даи як соли дигар тура донишҷӯ кардан баъди ӯ додан шавҳар не ки ма дарак наёфтум туюд каяй шуд ки ай қасам ва ҷонунда тую дил ма мебурдум падаркам меистодум рӯпаруд ма тоза карда чашмома мегуфтум туюд муборак худо хушбахт гардона не ки баъди фаҳмидам паи ашкон дар умон қасе ки ин хабара овар бовар кун дилма дарон намон ягон ҷои оводи дили ма пури захма нестай табибе дар олам ки дарди мара буфаҳма қадам паи қадам дакси ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикастам қадам паи қадам дакси ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикастам Як рӯз кор биромад рафтам донишгоҳи омӯзгорӣ яке да ёдум задӣ гуфтум ҳозир дар чи ҳаволи зан шид ҳама биромад тамом шид уже панҷум пар яке тира дидам чашмон биромад ай сар хошод чиндаги тарангу румоли сарат нестай мени юбка да таната киртави изорат нестай салом алек аввол пурсӣ чи хели зиндаги тенҷа хандида гуфти азадаш надорад да дили ренҷа ку бирафт файродаш ки гуфтум ма бинам бачара ки ӯ беақле бовар карда эти кисёчара бача хандида пас кардак мара гӯшаки гуфи шавқати ма ёд пагада қичоқи кинки баъд нафаҳмидум ки уже ту дига дихта нести ман фаришта мегуфтум а ту фаришта нести рӯи фаришта дори не ки да дили ту шайтон аёлиам да сари канал Немик дар раҳат пазмонай қадам паи қадам дакси ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикастам қадам паи қадам дакси ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикастам